ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳама каса хушомадед ба шабакаи мо Умар Таҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навода яъне ки мошинҳои иномарка Toyota Camry D, Toyota Camry 5. хоб Kia K5 дӯстони азиз, баъри шумо имрӯз Умар Таҷ пешкаш мекунад. барои реклама кардан дар WhatsApp ман 409 12 39 39 қадам муроҷиат кунед дӯстони азиз. худо хоҳад мо мошинҳои шуморо, техникаҳои шуморо дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram реклама карда ҳаракат мекунем дӯстони азиз. дар муддати кӯтоҳ фурӯхта битем. хулоса дӯстон, навора бо диққат та охир тамошо кунед. аз нархи навои мошинҳои Toyota Camry-ҳо бохабар шавед. лайкҳоро бизанед дӯстони азиз. ба ҳаматон тамошои бо фаровонро хоҳон ҳастем. Икат, салом дустон хуш амадет ба канали Умар Таҷ дустон кадоме аз шума аз ин канал хона ё машин харидорӣ мекунед, аввал бо саҳиби маҳсулот шинос шуда баъд харидорӣ кунед. Раҳмат барои диққататон. аввалин эълони мо дӯстони азиз Kia K5 аст. аз тарафи подписчикоро кардан соли баромади 2014 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, мотор объём D, коробкаш бошад автоматик. мошин дар беҳтарин ҳолат мебошад. мотор, коробка, ходовой 100%, 14 стеклоподъёмник, электропакет кор мекунад, мултирул, задник камера, краскаш сабсафед, кузовуш тозаҳак, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардаги тайёр бе камоди. дӯстон гуфтаги ки худам ҳамин мошина иқа пеш 130 гирифтам, дастрошни пул дар кора 115 таш мегирам. боз гуфтаги савдо муомила мешавад. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо аз тарафи ҳастаи дар кузови Хачбек, солаш 1995, мотор 1.6, коробкаш механик, бензини холихади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солонааш ба анҷом расидаги утилизатсия дошта будааст. қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. нархша дӯстони азиз 29000 сомониш мегӯяд. боз гуфтаги муомила мешавад. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед. салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. дар ноҳияи дӯстии ҷиликӯл марҳамат дӯстон, якта мошинчаи созтон ёфтем, яъне ки мошинчаи корӣ дӯстон. хоб 98 сол, мотор объём 1.6, 16 клапана, коробкаш механика, бензин плюс газ дӯстон кор мекунад, яъне ки мошин состоянияш хуб аст бародари азиз. хоб 1.6, 16 гуфтем, коробкаш механика, танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. 4 та баллони 80%, дискҳои простой, мошин бародари азиз. кузовуш медон дӯстон, кузовуш я инам қакш мақсад кор дорад тамом дӯстон. лесен ҳамқаш кор дорад, дигар аз танлиш ҳамаш мақсад ки созам дӯстони азиз. хоб мотор 1.6, 16 гуфтем, коробкаш механик, танҳо бензин, кондитсионераш кор мекунад. марҳамат бисмиллоҳ карда дарунаш дӯстон медоем. 4 дар электропакет, стеклоподъёмник кор мекунад. хоб майтафоншам кор мекунад дӯстон. коробкаш механика гуфтем. ина чухолои латтаги кашидагӣ. кузовуш дар наво дӯстон гуфтум то ки мақсад кузовуш ана камтарак аммо пешаш кор дорад дӯстони азиз. ина марҳамат. аз траҷихарҳо дар ҳаминҷа ҳастен дӯстони азиз. бампери пешаш ва бампери ақибаш инамҷаш дӯстони азиз кор дорад. мақсад ки боз камтарак савдо муомила мешавад дар назди ҳамин мошин. то охира тамошо кунед. ина бисмиллоҳ карда дарунаш. ина дӯстон нигоҳ кунед ки даруншам тозаҳаки хушу ҳамаи ҷош ҳастан пластмассош. хоб дӯстони азиз, мошини мақсад ки запаска доштааст, айни ҳол дар хонаш омадааст. хоб ина марҳамат. ихелишам хай неста, мелишни гуфтем ки дӯстони азиз кор дорад. ина кирлишам иҷаш камтар пусидаги неста, мақсад дӯстон камтар лакш паридаги. ина ҳолати дарунаш. чухолои латтаги кашидаги дӯстони азиз. навора бо диққат то охир тамошо кунед. нархша дӯстон дар охир мегум.
بیا چاو که کپو چاوی که اینا شیروی نر درونش. خب اینا مرحمت دوستان عزیز، انا حالتی درونی موتورش تماشا کنین. اینا دیگه کنین اکلماترش نو چسبوندگی. خب موتورش یک ششی اکوتک حالتی چشمکش وارد ندارن دوستان عزیز. ماشین توزه های در نواد دوستان، یعنی که گفتیم دون که میلشنی بامپری پیش اخیرش کار داره. شیرینار نرخ ارزنده هست یا که نه 51000 سومونش میمونه دوستان عزیز. باز گفتگی خدر انی باشه کمتر سودا معامله میشود. خدر کنکرت ماشین سروش نه ماشین در حال فروخته میشود. یعنی که 98 سال دوستان عزیز، 98 سال بالونش 80% دیسکوی پراسا کالپاک نو چسبوندگی. کوزوفش نگاه کنیم آقای عزیز. این یک بورده 14 الکتروپاکت کار میکند. این بورده عزیز. خب 51000 سومون سروشنی فروخته میشود. موتورش دوستان تماشا کردن که مقصد چخیل توزک وریانت الشیدا مرحمت پیشنهاد که نفرانی که مرسدس داشتگی باشید میگه که با سچای ابیون هم علیش میشود. خیلی داشت قطعی خودشون صحبت میکنین که مقصد مسئولیت میکنین چخیل هست نیست. قطعی خودشون صحبت میکنن. رقمای صاحب ماشین در تگ نوار دوستان عزیز مونگی معلوماتی پورا و انیترشون از خودشون میتونید پرسون شوید. دوستان تویوتا کمری 2 هسته سالی برنامه‌اش 2010 سال، موتور ابیوم خب 2 коробкаш автоматик. сӯзишвориш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин комплектатсияи беҳтаринда қарор дорад. хоб краскаш сабсафеда, кузуфуш тоза, мотор коробка ходовойсоз, балонош состоянияш пачка документ дорад, яъне ки ҳуҷҷати солона дорад. утилизатсия гузаронагӣ қарор дорад. ин мошин дӯстони азиз дар шаҳри душанбе нархша 102000 сомониш мегӯяд. чхол надорад дӯстони азиз. сидельникош латтагӣ, монитор дорад. ана задни камера 14 гуфтем электропакет. дар рақамҳои 078 04 1996 қад метавонед дар тамос бароед. دوستانی عزیز مرحمت 118000 سومون تویوتا کمری 2 سالی برآمد 2011 سال، موتور ابیوم 2.5 میباشد، коробкаш автоматик. سوزشوارش تنها بنزین خیلی حرکت میکند. کوزوفش گفته دوستانی عزیز عموما کار ندارد. مانیتور، الکتروپاکت، مولتی رول، اباگری رسیدنی همه نواراتش دوستانی عزیز کار میکنند. کاندیسنر یخ. این ماشین عینی ها قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخش 118000 سومونش میگه. مرحمت زنگ میزنید. $75000 سومون دوستان تویوتا کمری تان یافتیم. کمری 2
خب سال برآمد 2008 سال موتور بیوم 2.4 میباشد. коробка передачааш автоматик, сӯзишвариаш бензин газ кор мекунад. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. краскаш сиёҳак, ҳолаташ хуб. коробкаш автоматик даст, мултирул дорад. нархша 75000 сомониш мегӯяд. нафароне ки дӯстони азиз кемри хар бошед, кемри арзон мегуфтем, 75000 сомониш мегӯяд. боз гуфтаги ки савдо муомила мешавад. рақамҳои рӯи экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, нафароне ки мақсад мошинҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ки хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, дар ватсайи ман равон кунед. худохоҳ мо дар номи оянда реклама мекунем, ҳаракат мекунем ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта битем. зиндаву сарбаланд бошед. дар сайти нави мо бо номи Умар Таҷ подписатсия кунед, шутоби ҳамарӯза аз нархи навои мошинҳои арзон бохабар шавед. ва дӯстони азиз, кадом маркаи мақсад мехоҳед ки як навор кунем ё ки дар комментария банависед, дар номи оянда ҳатман ҷойгириш мекунем. хоб дӯстони азиз, Toyota Camry 1 ҳастай, соли баромад 2006 сол, мотор объем 2.4, коробка передачааш автоматик, сӯзишвориаш бензин газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаш сабсафедак, ҳолати хуби техникӣ. аз учёт синоат кардагӣ номерҳош транзит. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 62000 сомониш мегӯяд. краскаш сабсафедак, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. дар рақамҳои 711 11 39 35 метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, Toyota Camry-тон ёфтем ки яъне ки сӯзишвориш гибрид қад мебошад. соли баромад 2008 сол, мотор объем 2.4, коробка передачааш автоматика, сӯзишвориш гибрид. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка, хадаҳои соз, чухолҳои нав кашидагӣ, мултирул, абагҳои сидни лук ҳам дошта будааст. дар шаҳри Душанбе. нархша 93500 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак ин охирон эълон дар навори имза. Toyota Camry 5 ҳастай, соли баромад 2015 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, моторда, коробка автоматик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаш сиёҳак, ҳолаташ хуб, чиста вагони, мултирул, абагҳои сидни. хулоса дӯстон, бо соҳиби мошини қайд кардаги ҳамаи навортҳош кор мекунад. бек камри 2015 сол, вагони дар Душанбе бо нархи 116900 сомониш мегӯяд. харидори анилошӣ боз гуфтагии савдо муомила мешавад. 972 99 00 метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, навори имза ба анҷом расид. нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, дар ватсап рой кунед. худо хоҳад мо дар номи оянда ҳатман реклама карда фурӯхта медиҳем. дастгирии шумо пешравӣ мост. боқӣ сарбаланд бошед. худоҳофиз.